ширкати софсавдо то соли нав тахфифҳои худро эълон мекунад. Дорҳои табиӣ аз ширкати софсавдо барои нест кардани доғҳои рӯй, рехтани мӯи сар, баровардани риш, зиёд ва кам кардани вазни бадан. Доставка бошад ба ҳама шаҳрҳои Русия. Аз номи мо гап занед, ҳатман ки ба шумо скидка мекунанд. Шумораҳо барои маълумот дар рӯи экран. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. Хабарҳои имрӯзаи мо дар бораи Синат Шарипов, Абдурозиқ Хазбулла, Шахер ва Шон МС. Синат Шарипов дар канали худаш як видео баровард ки даоҷа дар бораи видеоҳои худ ва Абдурозиқ Хазбулла гап мезана. Дар бораи видеоҳои худ мега касое ки видеои мара дар каналотон истифода мебарен, сараввал қатъи менеҷери ма алоқа биромада маслиҳат кунен. Агар вай иҷозаттон тия метонен ба ҳазур истифодашон барен. Синат Шарипова гуфтиянд ки пили батлора ай видеоҳои кардат алакай бироварди. Синат ай одамое ки дар дохили ютубан ё ақаллан кори ютуба мефаҳманд, хоҳиш кард ки дар комментария нависанд ки ба як-ду видео ай ютуб чанд қапл кор карда мешавад. Чхеле ки мо медонем видеое ки Синат Шарипов мекунад на ягон реклама дорад, на ягон силка ва усуме ки Синат Шарипов ай ютуб мегирад мумкин фақат пили зали батла бирорад тамом. Синат Шарипов мехоҳад промоушени худ созад ки дар оҷа ҳама метавонад иштирок кунад. Резюметона равон мекунен ва қатъи касе ки хоҳем ба майдони мубориза меброен. Дар оҷа метавонанд на танҳо тоҷико, балки дигар миллатҳоро ҳам иштирок кунанд. чхеле ки ҳама алакай медонад, Абдурозиқ ва Хазбулла бояд ба майдони мубориза бироянд. Абдурозиқ 17 солае ва тақрибан 20 чанд кило вазн дорад. Вай аслан ба офисӣ машғулай, на ин ки ба мубориза. Хазбулла контенти хича надорад, вале дар Инстаграм хеле машҳурай. Тамаев ба майдон бировардани иди нафара ба кала гирифта буд ва дар кофткоби спонсоро буд. Синат Шарипов мехоҳад муборизаи ҳамин иди нафара спонсорӣ кунад ва видеоша дар канали худаш бирорад. Лек Тамаев ҳам мехоҳад ки мубориза дар канали худаш бирояд. Мо ба дили пир гуфта метонем ки агар ин мубориза барпо шавад, дар вақти кӯтоҳ миллионҳо просмотр мегирад, барои ки иди нафар хеле ҳам машҳуранд. Абдурозиқ видеош худаш алакай бе ягон мубориза миллион просмотр мегирад. Хулас мо фикр мекунем маслиҳати Синат Қати Тамаев тоғрӣ намегиранд, барои ки ҳардушон мехоҳанд видео дар канали худшон бирояд. 48 49 49 50 я тай дигар кам мешавад. бачакаи саперникма худе сайоли кишна мундага гарм каду ҷа таната ба мезонем баъд спарринг қад чӣ кор мекунӣ? Партер кор мекунӣ, на? Ина Абдур овардем. Хурдие пат. Ой, хурдестай. кишна мундай. Бас назан. салому алайкум бобои сомонӣ. ба ман ядо наметем бурам хасбика бизанам тика кунам. бо ман иншоалло ай пешвои миллат бо дуо мегирам. шумо ба мара дуо кунед, парчами Тоҷикистона мебардорем. Номуса мебардорем. Рекл дар рафти барнома Шахер дар савол метад ки плани батл биромадан дорӣ ё не. Шахер дар ҷавоб мега: фаҳмидам ки Элен батл ташкил мекардай ва 50,000 сомон приз мемондай. Элен батл ташкил кардестай мебурам батл ҳамон 50,000 да санакое ки ҳозир ҳастан ку ма уровни воқати чӣ намекунам да мисол. мо дар яке ай барномаҳомон гуфта будем ки байни реперо ҳамхе овозай ки Шахер бо Лонли бояд батл бироянд. Дар суханҳои Шахер дида мешавад ки батли Қати Лонли отказ шудагиай. Санаи 1 январ дар канали Шон МС як видео биромад ки ба фикри мо и видеош мухлисоша хела зиқ мекунад. Шон дар видео мега ма бояд ай ҳамин рӯз умуман дар бораи реп гап назанам, барои ки ваъда дода будам ки репа бас мекунам. Лек чӣ хеле ки дар суханҳои Шон дида мешавад, бод ду треки дига ай тарафи Шон пешниҳод мешавад ва баъдан реп хондана бас мекунад. Дата дига реп меброяд бародаро, история як хоҳармон ва история як бародари дига меброяд. ай комментарияҳое ки дар видеои Шон МС шудагиай фаҳмида мешавад ки шумораи зиёди мухлисо репа бас кардани Шон МС-ра намехоҳанд. ҳатто баъзе суханҳое ҳастанд ки агар Шон МС репа бас кунад, реп гӯш кардана бас мекунам. Айнан дар ҳамин мавзӯъ ландмастерам фикри худша гуфта буд ки репа бас кардани Шон МС барои репи тоҷикӣ як патерияи калон мешавад. мумкин ки оянда Шон МС фаъолияти худша ҳамчун блогер давом диҳад. фикр мекунем дар фаъолияти блогериям хуб муваффақ мешавад, чунки ҳамчун репер тӯли қадар сол тонист ки дар тоб бошад ва дар бораш гап зананд. ба ҳар ҳол ба Шон МС пешравӣ хоҳонем. ё будан якчанд хабарҳои имрӯзаи мо. дар канали мо обуна шудану лайк мондана фаромӯш накунед. хайр, то барномаҳои оянда. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред.